Ассалому алейкум подписчикои канали мо ва меҳмонон. ҳозир мо оиди резондани мӯи зиёдатӣ суҳбат мекунем. барои резондани мӯйҳои зиёдатӣ бештар аз кремҳо ё дигар воситаҳо истифода бурда мешавад. ҳозир тавсияҳои пешниҳод мешаванд ки иҷрои он натиҷаи беҳтарин хоҳанд дод. якум, яъне тавсияи аввал, тухми банг, яъне ина кимрезонак ҳам мегӯянд, ҳамина ба мавзеъҳои бадан молидан дар кор. баъд аз он ки мӯи онро канда бошанд, яъне баъди ҳамун кандани мӯй баъд молидан дар кор, ҳамун дигар мӯй намерояд. вале ин амал дар як бор иҷро кардан амалӣ намешавад. ина як чанд бор такрор кардан дар кор. дуюм тавсие ки мо мехоҳам пешниҳод кунем, ман ҳамин токи ангур, ман ҳамин оби чӯби токро ки ҳангоми сӯхтан аз он таровиш мекунад, ба ҳар ҷои мӯйнок молидан мӯйро чун тарошида аз пӯст ҷудо мекунад. ман ҳамин чӯби ман ҳамин тока агар имкон бошад, ҳамин чӯби токи расида бошад, бо хубтар мешавад. ду тавсияи дигаре ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, ин дахл дорад ман ҳамин ба ҳамин мурча. ман ҳамин мурча ҳама ҷода ҳаст, медонем. агар имкон бошад ҳамин мурчаи калонтар бошад, бо хубтарай. мо чӣ кор мекунем? ман ҳамин мурчаро куфта бар ҷое ки мӯяш канда шуда бошад молидан лозим. дигар мӯй дар он ҷо намерояд. ба такрори амал ҳоҷат нест. яъне агар ман ҳамин мурчаро куфта як бор ба ҷое ки мӯй канда агар ҳамунҷа агар молем, ҳамун дар як бор иҷро кардани ҳамин амал, дигар ҳамунҷо мӯй намерояд. баъд тавсияи охир ҳам ҳамин дахл дорад. яъне мурчада чӣ хеле гуфтем, ман тухми ҳамин мурчаро ба ҳар гуна равғани дилхоҳ даромехта ба ҷои мӯйдоштаи бадан молидан дар кор. мӯйро мерезонад ва дигар мӯй намерояд. мана боқӣ дӯстон дар амони худованд бошед.